ассалому алайкум дӯстони азиз, инак фурсати хушхабар додан фаро расид. Бар ҳама шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз чоршанбе 11 октябр $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1160 сомонӣ. бародарону хоҳарони азиз, дар зери видео лайк монед, ба канали мо обуна шавед, то ки дигарон ҳам аз ин хушхабар бехабар намонанд. хушхабари мо ин аст ки дар Банки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ ниҳоят ба 110 сомонӣ шуд ва иншоаллоҳ ки минбаъд боло мешавад, зеро гапи мо дирӯз бар ҷаноби Путин таъсир кард. ва бо хоҳиш як бародари азизамон дар бораи лира маълумоте гуфта буд. 100 лира ба 40 сомону 37 дирам. касое ки дар бораи кадом курс дониста мехоҳанд, дар комментария нависанд. ва дӯстони азиз, ҳатман дар зери видеои мо лайка ва ба канали мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. агар ҳамин корро карда бошед, раҳмат барои дастгирӣ. хушхабар муборак бошад.